салом дӯстони азиз, манзури шумост намоиши рӯзномаи Парвин. Чӣ гуна ки худи шумо маълумот доред, аллакай даври дуюми шоу барномаи озмунаи Парвин анҷом ёфт ва инак омодагӣ мебинанд иштирокчиёни ин шоу барнома ба даври ниҳоӣ, яъне даври сеюм. Барои оне ки онҳо дар даври сеюм хубтару ҷиддитар омодагӣ бинанд, якчанд дарсҳоу тамринҳоро ҳамроҳи устодон гузарониданд ва мо аз фурсати муносиб истифода бурда ин тамринҳоро сабт кардем. Биёед айни замон шоҳиди он мешавем ки ғолибони даври дуюм дар жанри навозандагӣ чӣ гуна тамрин карданд ва чӣ дарсҳоро гузаштанд. ғолибони даври дуюм дар жанри навозиш дар телевизиони Баҳористон барои даври сеюм омодагӣ диданд. дар ин кор ба онҳо Фарҳод Зикир, роҳбари ансамбли Дарё, кӯмак расонд. омилҳои муваффақ гардидани ромишгар чунин унвон гирифта буд мавзӯи тамрин. Биёед дар бораи омилҳо гап занем. Хоб, мутриб бояд садоро, ҳар асбоб садои худашро дорад. Садои тоза. Агар чӣ қадар садо бо сифат бошад, ҳамин қадар шунаванда диққати шунавандаро шумо ҷалб карда метавонед. Агар садо гӯшхарош бошад, ноҷур бошад, садо мисол бо ягон садои дигар омехта бошад, ӯ гӯшхарош мешавад. Мисол мекунем, бо труба як садои трубаро барорем. Хоб. иштирокчиён ба Фарҳод Зикир худро муаррифӣ карда шавқи худро доир ба ромишгарӣ изҳор намуданд ва ҳамзамон бо ёрии асбобҳои худ порчаи мусиқие иҷро карданд. Фарҳод Зикир ба иштирокчиён якчанд омилҳоеро номбар кард, ки онҳо метавонанд ромишгарро ба қуллаҳои баланди санъат расонанд ва ё баръакс, иҷро накардани онҳо навозандаро номуваффақ месозад. Иштирокчиён дар навбати худ ақидаҳои худро доир ба ин мавзӯъ иброз карданд ва онҳоро дар амал татбиқ намуданд. аз он вобаста аст ки мусиқии навбанда дилнишин бошад ба шунаванда. Хоб, дуруст. интихоби мусиқӣ. Пешбинӣ кунед ки шунаванда чӣ мехоҳад. Ва шумо бояд ки дуруст мусиқиро интихоб кунед. Барои озмун кадом ё чӣ хел мусиқиро шумо бояд интихоб кунед? Савол ба шумо. Мусиқиро интихоб кунем ки бисёри одамон донанд мусиқиро. Хоб, ин фикри шумо боз чӣ? дар римҳо мусиқиро бояд навохтан дар кун ки дар он мусиқӣ навозанда истеъдоди худро ба пуррагӣ нишон дода тавонад. бояд ки дуруст мусиқиро интихоб кунед ки маҳорати худатонро нишон дода тавонед. Бештар мо бо кадом мусиқиҳо мо метавонем баҳо гузоштан. фикр мекунем ки агар мусиқӣ ки чӣ қадар мо мегӯем техникӣ, яъне тез навозӣ, шух не, тез навозӣ, техника. мо барои чӣ гапа гуфтем ки дар даври сеюм шумо ин нозикиро ҳис кунеду дар даври сеюм бо сари баланд баромад кунед. дар баробари истеъдод, интихоби навозиш ва моҳирона навохтани асбобе ҳамзамон интихоби сару либос, мимика ва ҳаракати саҳнавӣ низ омилҳое ба шумор мераванд, ки ромишгарро метавонанд муваффақ созанд. чунин ақидаҳо шунида мешуд дар рафти тамрин. аз ин сабаб ғолибони даври дуюм ҳангоми навозиши асбобҳои мусиқӣ кӯшиш мекарданд, ки ба ҳаракату мимикаи худ аҳамият бидиҳанду дуруст амал бикунанд. фикр мекунам ки агар чорум бояд ки шумо либосатонро аҳамиятед. хоб, либос, бӯи сар,
попӯшии тоза. Дар оина шумо бояд ки на кам аз 2 соат 6 машқ кунед. ҳар иштирокчии тамрин дар алоҳидагӣ ҳунари худро нишон дод. Фарҳод Зикир ҳамчун ромишгари таҷрибадор хатогиҳои онҳоро барояшон гуфт ва тавсияҳо дод. آفرین. خوب. شما چی بگین؟ چی؟ 5. خب بچه کوشش کنید که شیرینی سرود روی موسیقی رو حس کنید. هر یک موسیقی خوب شیرینی خودش رو دارد و اگر مطرب او رو حس کرده نتوند که باور کنید اگر 1 سال 2 سال همین موسیقی رو نوازید که شیرینی او رو برآورده نمیتونید برای که شما حس کرده نتونید. خب برای شما شاخ هستین و طرز دارین یا چی سبب چی؟ سببی که هم با من میکنن هم طرف خب گم کردین. شما دونسته گیرید که وقتی در صحنه میبروین قریب شاید 2000 آدم تماشا میکنن. راه نشان میدن که شما تیز موفق شوین.
офарин. бачаҳо аз шумо савол чӣ кор кард ки диққати моро ҷалб кард? ҳаракат кард. хуб, ҳаракати чӣ? ҳаракати саҳнавӣ. хуб, бо чиз? хуб. хуб, офарин. бо чиз? хуб, ба шумо махлуқ шуд. офарин. скрипач. вақте скрипка менавозад бояд хумат рост бошад. хуб. дар рӯи шумо код ҳеч ҳис накардесам. рӯ бояд ки бо мусиқӣ бошад. мефаҳмед бачаҳо? мимика. баъд аз он ки бо шумо ҳамсуҳбат шудам ва маҳорати шуморо гӯш кардам ва ман метавонам гӯям ки аъзои ҳакамон хато накарданд ва онҳо дуруст интихоб карданд ва боварӣ комил дорам ки шумо даври сеюмро хуб баромад карда метавонед. бинандагони азиз, чӣ гуна ки қайд кардем, дар ин тамринҳо на ҳама ғолибони даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин тавонистанд ки ширкат варзанд, зеро ки онҳо аз минтақаҳои гуногун ҳастанд, яъне дар шаҳри Душанбе зиндагӣ намекунанд. Барои ҳамин онҳо дар минтақаҳои худ, яъне дар шаҳру ноҳияҳое ки зиндагӣ мекунанд, аз фурсати муносиб истифода бурда тамринҳо карданд ва якчанд дарс гузаштанд. биёед мебинем ки дарсҳои онҳо чӣ гуна сипарӣ шуданд. ғолибони даври дуюм аз ҳисоби наврасони боистеъдоди вилояти Суғд ҳам ҳастанд. новбаста аз масофаи дур мо аз тамринҳои онҳо хабар дорем, зеро дар ин мавзӯъ ҳамкоронамон аз вилояти Суғд сӯжа омода карданд ки онро айни замон манзури шумо мегардонем. ойчеҳра дар оила дар муҳити суруду мусиқӣ ба камол расидааст. падараш Ойбек Сангинов сарояндаи шинохтаи вилоят мебошад. дар чунин фазои хонаводагӣ тарбия ёфтан дар дили ӯ меҳри санъатро бедор кардааст. падараш завқи ойчеҳраро пай бурда ӯро ба мактаби санъати ноҳияи Спитамин ба синфи дуторнавозӣ овардааст. дар ин ҷо ойчеҳра аз устодаш Машраб Султонов асрори навозиши ин асбоби мусиқиро омӯхтааст. имрӯз бошад дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз дар бахши созҳои халқӣ ҳамин устодаш баҳри рушди истеъдоди ӯ заҳмат мекашад. ойчеҳра Сангинова 6 сол боз ки мана дутор машқ мекунад, яъне 4 сол мактаби санъати ноҳияи Спитамин бихондан, 2 сол мана дуюм сол мана коллеҷи санъат бихондастиян. алохон хуб мехонад. мана озмуни ҷумҳуриявӣ Парвин ба иштирок карда, якум дуюм тураш ба иштирок карда ғолиб шудан. мана оянда ба ҷанбастӣ ба бо асархоҳии нав тайёр карда рафсодем. умиду мо калон ғолиб шудам ба. ойчеҳра то имрӯз мустақилона навохтани беш аз 10 асарро аз худ кардааст. илғор ва зулф аз зумраи онҳоянд ки бо навохтани ин оҳангҳо ӯ ба даври ниҳоии озмуни Парвин роҳ ёфтааст. ҳоло бошад ба ин давр оҳанги қӯшторро омода мекунад. ман бисёр хурсандам ки дар озмуни Парвин иштирок мекунам. ҳозир ба даври ҷанбастӣ тайёрии дидӣ истодиам. ман орзу мекунам ки дар озмуни Парвин ғолиб шавам. дар оянда мехоҳам дуторнавозии беҳтарин гардам. ойчеҳра ҳам иштирокчии чорабиниҳои мухталифи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва озмунҳои зиёд мебошад ва ҳамеша комёбиҳо насибаш мешаванд. умедворем ки ин навбат ҳам дар озмуни Парвин ӯ ғолибиятро ба даст меорад. ин
оҳангро иштирокчии озмуни телевизионии Парвин Икром Солиев ҳамроҳи устодаш Бунёд Ҳамроқулов барои даври ҷамъбастии он машқ мекунанд. Икром Солиев хонандаи синфи ҳафтуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами якуми ноҳияи Спитамен мебошад. ӯ дар дабистон ҳам бо баҳои хубу аъло мехонад. дар мактаби санъати ноҳияи Спитамен бошад. дар синфи рубобнавозӣ соли панҷум аст ки сайқали маҳорат мекунад. роҳат, гулирух, ором, хуррам ва чандин дигар оҳангҳоро ӯ дар озмунҳои бонуфузи байналхалқиву ҷумҳуриявӣ аз ҷумла Тоҷикистон ватани азизи ман ва боз чанде дигар навохта сазовори кафкӯбиҳои мухлисон ва баҳои баланди ҳакамон гаштааст. ман ба даври ҷамъбастӣ озмуни Парвин тайёр дида истодиям. ман бо устодан оҳанги Одилгироев Бахшагурд тайёр дида истодиям. орзу мекунам ки дар озмуни Парвин якум ҷоро гирам. дар оянда мехоҳам омӯзгори рубоб шавам. икром ният дорад дар оянда ба коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз дохил шуда ҳаёташро бо санъат бипайвандад. муҳаммадҷон Зоҳидов, ин ҷавони соҳибзавқу боистеъдод, донишҷӯи соли сеюми бахши мусиқии анъанавии коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд мебошад. Зоҳидҷон дӯстдори мусиқии суннатии миллии шашмақом асту аз овони кӯдакиаш таронаҳои ин ганҷи шойгонро ҳангоми дар мактаби санъати ба номи лоиқ Шералӣ таҳсил карданаш аз худ кардааст. аввалин нозукиҳои ҳунарро аз устодаш Даврон Ҳомидов омӯхтааст. баъди анҷоми мактаби миёна ӯ ба ин боргоҳи ҳунар омада имрӯз аллакай даҳҳо таронаҳои ноби шашмақомро аз бар кардааст. дар коллеҷ устодонаш Элбек Туйғунов ва Илҳом Ишназаров баҳри сайқал ёфтани маҳораташ раҳнамоянд. ба озмуни Парвин бошад, ӯ бо маҳорати нотакрору садои хушаш роҳ ёфтааст. дар даврҳои аввалини он бо таронаҳои дугоҳу ушоқи Самарқанд баромад карда баҳои баланди ҳакамонро сазовор шудааст. акнун ҳамроҳи устодаш ушоқи Содирхонро машқ мекунад, то дар даври ниҳоӣ сурудаш ҷаззобу садояш форам барояд. ман дар озмуни ҷумҳуриявӣ Парвин иштирок намудам. аз ду давр бо баҳои баланд аз ин ду давр гузаштам ва ниҳоят дар даври сеюм бошад бисёртар кӯшиш карда истодам, машқ карда истодам. дар ду давр бошад сурудҳои устодонамро бо ҳамроҳи устодонам машқ карда он ду даврро гузаштам ва дар даври сеюм бошад ушоқи Содирхонро тайёр карда истодам. аз ин озмун хай барои худам бисёртар санҷиш мебошад. як худро санҷида истодам ва мехоҳам ки ғолиб бароям. дар оянда мехоҳам ки дар дигар озмунҳо иштирок намуда ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. ин шашмақомро ки аз устозон ҳозир омӯхта истодаам, мехоҳам ки дар оянда ба мардум нишон диҳам, бисёртар сурудҳоро албатта аз худ кунам ва баҳри тамошобинон пешкаш намоям. муҳаммадҷон ғолиби чандин озмунҳост. аз ҷумла дар озмуни телевизионии лаёқат шоҳҷоизаро сазовор шудааст. дар овози тиллоӣ, донак, китоб ва мусиқӣ мақомҳои ифтихориро ноил гаштааст. барои муҳаммадҷон баҳри расидан ба орзуҳои наҷибаш дар озмуни Парвин ҳам барор мехоҳем. рақсҳои зебои Нодира Азимова ӯро ғолиби даврҳои қаблии озмуни телевизионии Парвин гардонид. ин аст ки ӯ имрӯз ба даври ниҳоӣ омодагӣ мегирад. бо устодаш Саодат Ғаффорова ва Диёра Файзиева рақси хатлониро ҳамарӯзе машқ мекунанд. Нодира тамоми маҳорату истеъдодашро ба кор мебарад, то ки рақсаш зебову диданӣ барояд.
рақс ба дили нодираи хурдсол аз овони кӯдакиаш ҷойгузин гаштааст. муҳаббаташ ба ин навъи санъат ӯро ба мактаби мусиқии ноҳияи ҷабор расулов овардааст. дар ин ҷо аз устодаш нозукиҳои рақсро аз бар кардааст. ман аз хурдӣ рақс карданро дӯст медорам. манро модарам ба мактаби санъат оварданд. устоди ман Саодат Гаппарва, ман аз онҳо бисёр рақсҳои зебо, хушрӯ омӯхтам. ман дар мактаб ҳам чорабиниҳои бисёр фаъолона иштирок мекунам. ман дар озмуни ҷумҳуриявии Парвин иштирок карда ғолиб шуданро мехоҳам. рақсҳои дӯстдоштаи Нодира, сайри лола, навои най, лазгӣ мебошанд, ки ӯ дар чорабиниҳои фарҳангӣ пешниҳоди бинандагон кардааст. Нодира мехоҳад баъди хатми мактаби миёна ба донишкадаи санъат дохил шуда маҳораташро сайқал бидиҳад. бо анҷом ёфтани даври дуюм ва оғозёбии даври сеюми шоу барномаи озмунии Парвин каме муҳлат аст ва дар ин муддат бояд иштирокчиён ва ғолибони даври дуюми шоу барномаи озмунии Парвин кӯшиш кунанд ва сахт омодагӣ бинанд. мо бармегардем ба тамринҳо ва дарсҳои иштирокчиёни шоу барномаи озмунии Парвин то ин ки шоҳиди он бишавем ки устодон ба онҳо чӣ тавсияҳо пешниҳод карданд. дар баробари ғолибони даври дуюм дар бахшҳои вокал ва навозандагӣ ҳамзамон гулдухтарони боистеъдод дар бахши рақс низ дар доираи лоиҳа ба тамрину машқҳои ҳунарӣ машғул гаштанд. дар тӯли якчанд рӯз онҳо дар толорҳои филармонияи давлатӣ ва кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои даври сеюм омодагӣ диданд. дар ин тамринҳо онҳоро устодони рақс ва доварони шоу барнома Фароғат Саидова, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, роҳбари бадеии ансамбли Лола ва Манзура Ҳабибова, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон ҳамроҳӣ карданд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба тамринҳои онҳо. ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии Парвин тайёрӣ дида истодаем ва ман бисёр хурсандам, ки довталабон бо тайёрӣ омада истодаанд. кадоме ки тайёрӣ надорад, мо кӯшиш мекунем, ки ба онҳо устодеро муҳайё созем, ки ба даври сеюм бо тайёрии хуб бошад. ва албатта он хатогиҳое, ки дар даври дуюм ман ҳамчун аъзои ҳакамон будам ва он хатогиҳое, ки ман дидам, кӯшиш кардам, ки ҳозир ба ин наврасон нишон диҳам, ки тарзи дурусти ин ҳаракат чӣ аст ва бояд дар дасти устодонашон албатта ҳамин чизҳоро ислоҳ кунанд. мусиқие ки ҷудо мекунанд, либоси онро мо ҳозир бо онҳо маслиҳат кардем, ки онҳо бояд чӣ либос дошта бошанд, чӣ тарз либос дошта бошанд, чӣ хел дасту орҷинҷҳои худашонро ё позитсияи дасти ки духтарҳо дар рақс истифода мебаранд, онро дуруст идора карда тавонанд. ба ман тавсия доданд, ки тарзи позании ту хело нодуруст мебошад ва ман имрӯз дар ин толор барои он омадам, ки хатои пои худро ислоҳ кунам ва ман имрӯз бо устод Фароғат Саидова машқ намуда, тамрин намуда хатои худро ислоҳ кунам ва мехоҳам дар даври сеюми озмун бо тайёрии ҷиддӣ биоям ва ғолиби озмун гардам. дар ин толори филармония
машқ карда бо устодо ба даври сеюм тайёрӣ дидастем ва кӯшиш менамоям ки боз дар даври сеюм ба даври дигар роҳ қад ёбам. Хатогиҳое ки дар даври дуюм кардам, онро кӯшиш карда ислоҳ кардан истодаам ва Фароғат Саидова дар инҷо ба мо нозикиҳои рақсро омӯзонда истодааст. мақсади ман дар ин озмун ҳунарҳои худро ба тамошобинон пешниҳод кардан аст. дар ин толор бо Фароғат Саид ва устодамон машқу тамринҳо дорем ва мо боварӣ дорем ки дар даври дуюм чӣ хатое кардем, дар даври сеюм инҳоро ислоҳ мекунем. Мақсад аз ба барнома омадани мо ба озмун омадани мо ин ғолиб омадан мебошад. Ҳарчанд агар мо ғолиб наоем, роҳ афтода намешавем, чунки озмунҳо дар пеш аст. дар даври дуюм дидем ҳаракати рақс сустар буд барои он ки мо ҳамин рӯз ҷамъ шудему духтаро кати як камакак машқ кардем. Ман фикр мекунам ки дар даври сеюм духтаро аз дуюм давру аз якум давр хушрӯтар рақс мекунанд. маҳоратҳои қинду чархи миёну чархи зонуя нишон медиҳанд. мақсади омадани ман ба ин барнома пешниҳоди маҳоратам аст. пеш аз оне ки ман ба ин тамрин омаданӣ будам, ман мехостам ки якка навозам, бе ягон навозандаи дигар, яъне дуэт накунам. ва вақте ки омадам, онҳо ба ман тавсия доданд ки минусовка тайёр кун, ягон оҳанги замонавӣ пешкаш намо, ин беҳтар мешавад. ва оҳанги ки ту гирифтӣ, инро агар ёд ки дуэтам кунӣ мешавад. ва ман тавсияи онҳоро гирифта, худо хоҳад дар ин давр ҳам дуэт менавозам, ҳам бо минусовка тайёр мекунам. саломат бошед бинандагони азиз. дар тамрини умумие ки Фарҳод зикр гузаронд барои ғолибони даври дуюм дар жанри навозандагӣ, Ғиёсиддин натавонист ки дар он иштирок варзад. Барои ҳамин дар алоҳидагӣ бо Зафар Абдуалимов тамрин карданд ва ба мисли Ғиёсиддин якчанд нафарони дигаре буданд ки натавонистанд дар тамринҳои умумӣ ҳозир шаванд, вале дар алоҳидагӣ онҳо бо устодон тамрин карданд. биёед шоҳиди ин тамринҳо мешавем.
дар баробари сарояндагон навозандагон низ пеш аз баромади худ дар саҳнаҳои калон бояд омодагии ҷиддӣ бинанд. ғиёсиддин ҷураев асбоби мусиқии дуторро менавозад. ӯ низ маслиҳатҳои доварро ба назар гирифта барои даври ниҳоӣ омодагии ҷиддӣ мебинад. мирсаид қаюмов ва фаррух раҳимов дар тамринҳои умумӣ иштирок варзида натавонистанд. рӯзи дигар онҳо ба студия ҳозир шуда бо ҳамроҳии зафар абдуалимов тамрин намуданд. ҳозир бошад дар хона дар назди оина ҳамин кора кардан дар шуда шавем ба саҳна маҳкам надорем. саҳна ин чизро дӯст намедорам. ба саҳна омадай дар микрофон ҳамихе истода хондан хуб суруда на худа дард мекунем на як каси дигар дард мекунем. шахсан ман ягон нафаре ки агар ки ҳамихе барояд беҳиссиёт сарояд дар як ҷо истода ман мегирам оинаи нигона ба дигар канал мегирам. шахсан ман барои чи ки ба ман чунин писанд нест. фаҳмо кӯшиш кунем. خب اکنون به شما می‌گذاریم امیدی توزی نسلی با سعادت است امیدی توزی نسلی با سعادت است سعادتی تو باشد از سوادی ما بی اجتماع توی تو باید همه خیلی کنیم که همون تماشابی همون شنونده از شما حمایت برند باز خواهد که اون مسئله داریم. من هر بار گرد میزنم که همین وطن مادر التماس اگر که نتواند خواندن که همین جگر عالم رو شود نبرویم دیوان سرود. иштирокчиён сурудҳои интихоб намудаи худро барои даври сеюм сароиданд. пеш аз баромад дар саҳнаи калон сарояндагонро мебояд ҳатман машқи овоз кунанду садояшонро равшан созанд. дар акси ҳол талаффуз ва ё овоз метавонад боиси костагиҳо дар иҷроиши суруд гардад. чӣ гуна ҳастанд ин тамринҳо шоҳид мешавем. зафар абдуалимов хатогиҳои моро гуфт ва ман то даври сеюм ин хатогиҳоро ислоҳ карда ва бо тайёрии ҷиддӣ ба даври сеюм меоям. аз миёни 13 иштирокчии жанри вокал ки ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд 3 нафар духтар мебошанд. басона удинаева, зулқадда султонова ва меҳрангез тағоева. рӯзи дигари тамрин онҳо ба студияи баҳористон ҳозир шуда машқи овоз карданду барои омодагӣ дидан ба даври ниҳоӣ тамрин намуданд.
пеш аз сароидани суруд эҷодкор бояд бо матни тарона ошноӣ пайдо кунад ва мазмуни онро дарк намояд. бо ибрози ин ақида Зафар Абдуалимов аз онҳо хоҳиш намуд ки матни сурудро ҳамчун шеър қироат кунанд. гуфта будӣ ки ту меҳмон мешавӣ, дар тани ҷон парварон ҷон мешавӣ. рӯзу шабҳо интизорам ман ҳанӯз, бо дили умедворам ман ҳанӯз. ای دل ربا میپرورم، کرده عشقت را چو دل در سینه جا میپرورم، کرده عشقت را چو دل در سینه جا میپرورم. дар тамринҳо духтарҳо фаъоливу маҳорати хуби худро нишон дода дар баробари устодон якдигарро гӯш карда ибрози ақида намуданд. рӯзи аввали машқу тамринҳои ман аст ки бисёртар ҳам шавқовар гузаштанд машқу тамринҳо ва бисёртар чие ки мо намедонистем Зафар Абдуалимов ба мо ёд доданд ва чӣ хел ба саҳна баромадан, чӣ хел озод буданро ба мо бисёртар фаҳмониданд. ман аввалан аз он шахсоне ки маро инқадар дастгирӣ кардан хеле миннатдор мебошам ки ба даври сеюм яъне то даври финалия омада расидам. хеле аз онҳо миннатдорам ва мехоҳам ки яъне бисёртар маро яъне ба муваффақиятҳо яъне дастгирӣ кунанд то ки ман ба ин давр ҳам гузарам. рӯзи дигар Басона Одинаева дар танҳоӣ бо мудири факултаи санъати сарояндагии эстрадии консерваторияи миллии Тоҷикистон Нусрат Исломов тамрин намуд. нафас гирифтем. нусрат исломов чӣ гуна равшан намудани овозро барояш ёдовар шуд ва бо садояш ошно гардид. мо диафрагма кор мекунем и нафас дурусте даҳна калон кушода кушодани даҳна набро ля ха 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 ля ха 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 ха. чорум упражнение қад шумо мехонем мо ми хондаги бини қади нафас мегирем неки мо дана ҷоға поён мекунем. Хорошо? شما وقتی سرود خواندن مشق آواز کردن خود رو نافذ کردید؟ سرتون نخوردید؟ اما خوب است. کدام سرود تیار کردی؟ سرود خط پرواز. دو مصرش بخوان. با مهری تو با یادی تو من آب میشوم،
شبها فقط هم صحبتی مهتاب می شوم. یعنی شما obraz دارید. آب می شوم هست؟ همین obraz دادن آمدن در کار. بعد وقتی که بالا اوج میگیریم آواز نجا. وقتی آواز توی است؟ نه انگنت دارد. خیلی وایکن گلوت احساس کردن در کاره داورو همون نوت دوی گرفتیم دوی مکتمون اما موکشا کشوده نشوندیم. یعنی کمبودی است. کمبودی من شما با گفتم. با تمرین اونها سراینده استراد ظفر عبدالعلیمов همراه گردید و با سرود بسانه شناس شد. نفس بگیر. آنگونه غم هزینم پروانه خیال نفس کی میرسی بر دادی دلیم دادی تو همیده توزه تر آنگونه غم هزینم پروانه خیال کی میرسی بر دادی دلیم دادی توست. این سه نوتا دان داران دان داران دان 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 همین تیز گرفتن دارن کن امداد امدادی تو آنگونه غم هزینم پروانه خیال کی میرسی بر دادی دلیم دادی توست. бинандагони азиз, то баргузор гардидани даври сеюм яъне даври ниҳоии шоу барномаи озмунии Парвин якчанд рӯзи дигар боқӣ мондааст ва чуноне ки худи шумо мушоҳида кардед, омодагиҳо ҷиддӣ рафта истодаанд. Барои ҳамин мо ба ҳама иштирокчиён барору комёбиҳоро таманно дорем. Ин буд намоиши Рӯзномаи Парвин. Хайр.